Ма да ягон блогер должен нестам ки ачо дучотиюм арус як бор фата мебиша зеб дора дим карта арус да уже зеб наметиба против ма видео мекунанд хилс ҳабедор кади мега хилс па нахуб пеши шеҳр биёяд видеои ма пладняй кадомида ки видеои ма дар курай марҳамат занг занен мо кори шуморо зато дар канали но бадбахти дигарит бировардем но ҳароме беэмон ту якум видеои маро бировардид аёдро мезанем ту барои масҷид рафту меги изо накашид баъди масҷида сиёнка када омаданат занг задӣ гуфтӣ ки 10 000 партов ишам даказад мекунам ту бадбахта бадбахт беэмон хитонат шумо миллион нагиред ҳаққи тоҷик месӯзум тоҷика дӯст медорум дар ҳақиқат хизмати тоҷикда маём нестайнами мабори ба дили гурда нестай оли ягон тоҷике ки биромада публична видео куна калазарчаму дига миллатчаму пули тоҷика гиратия. Салом алейкум дӯстон, салом алейкум бачаҳо. Рӯзеш расид ки мо видео кунем, видеое ки беасос мебуроранд. хоҳиш мекунам зудбоваритона нишон натиҳен. айрӯи и бадбахт айрӯи и ҳароми ҳами арус як бор фата мебиша зеб дора дим карта арус да уже зеб наметиҳа аи аруси шағоле ки ози ба против ма видео мекунанд хилс ҳабедор кади мега хилс па нахуб пеши шеҳр биёягу то ба кадам хидо ё хостанд аввал якум очрад ё хостанд популярни шаванд хатия шумо кира бовар кардаген гӯш кунен ака кира шумо бовар кардаген и бадбахте ки шумо боварш карден и гашта мега ки валлоҳ биллоҳ таллоҳ мега то соати 5 бега видео ма мебурорум видеоша набуровард якум очрад кати бобоҷон вақти видео кард гуфт ки валлоҳ биллоҳ таллоҳ гуфт ма блогер нестам ма барои хайп накардистам барои хайп накардиста боши куҷо зур мезани дига далши ягане дуюмаш сеюмаш чӣ гуфтаним бачаҳо чӣ видеое ки против ма беасос мебурояд ура бовар накунен ай ҳамат хоҳиш мекунем ҳақоратҳои қабе нанависен шукри аллоҳ ма 6 фарзанд дорум ягон таша як хлеб намехарам ай леви пул худоро шукр чанд даходо астай чанд даромадо ай чанд ҷо астай аввалаш худовандай дуюмаш ма дар тамоми видеоам қариб дар эфиром гуфтагим ки видеои ма пладняй ӯ чӣ асосаш чие ки ӯ мара ҳаромхӯр бироварда шумо хеле бовар карден асос и шида наметавонад ки ма услугаи хидмат 50 000 нархша мондум ма дар анапа будам шерои аллоҳ як бародар занг зад шояд ам бародарам сохтакор кардаган ай хичонаям бародаре ки мара занг зад гуфт ки бародар як видео дар курай бачам дар банисае ё ки баниса мебарем амхалӣ ма гуфтам ака видеои ма пладняй ма дар анапаём расходи туда абраднаи ма бо тамоми ҳами инструментҳое ки мо мебарем видео сиёнка мекунем монтаж мекунем вориди ютуб мекунем худуда 50 000 меша қимат ай ҳамуҷа ягон блогери дигара ё бепул бикунад гуфтагим инаи гапи мая дар чандин видеоам гуфтагим ки видеои ма пладняй бо мегум услугаи мо пладняй ҳар рӯз моро занг мезананд ака нехали видео бурор ака оно хали мардум мо ҳар хел видео намебурорем видеои мо пладняй видеоҳои мо пладняй любой видеои мо мебурорем пладняй ина ишда бо мегум ки видеои ма пладняй кадомида ки видеои ма дар курай марҳамат занг занен мо кори шуморо зато буд мекунем ҳолати ҳаромхӯри ама мефаҳмонам кадом ҳолатда мешавад ҳолати ҳаромхӯри вақте ки документи мардака мегирӣ меги ман мекунам пулша мегирӣ мебарӣ фаршӣ мекунӣ анаи якум ҳолати ҳаромхӯри чӯбаи бадбахти худозада намебурора видеои нав документкуное ки фаршиви документ мекунанд якумаш дуюмаш ваё ҳеч ка намешиноса ба ҳамин хотир и видео намекунад барои чи ки популярни намешавад 4-5 моҳ задеста ира ҳеч ка нигоҳам намекунад и ба хотири мо оврӯи мо худоро шукр ҳаст ва мемонад ягон вақт оврӯи ма ягон кас резонда наметавонад худ любой видео бурора ба кадом хотир ба хотире ки ман дастатична хизмат макардам миннат нашава пеши аллоҳ дастатична ма хизмат макардам дар халқи тоҷик то ба ҳозира ма кардистам ва мекунам ай дастам омадагиша фақат кадоме ки занг занен биё ака соат 3 шавай биё иҷа биё ака биё уҷара ма ягон
скорой помощь нестам, ман МЧС нестам. бародарҷонум, ман 6 фарзанд дорам. худовандам гуфтага ки аввал ай хона ки берун биромадӣ чӣ ка ризқи фарзандо такор ка. Ман ки ризқи фарзандома ҳар рӯз бирома ҳозир як гап мода шидага хос аз бароси Аллоҳ кине, хос аз бароси Аллоҳ. Ман ҳар саҳар биром равам хос аз бароси Аллоҳ кунам. Ай куҷо мара кӯдакои ман серу пир мешаванд, ай куҷо кӯдакои ман калон мешаванд. вақте ки ман чиштам хе биром айдами мақсад дигарро кор кунам. бародарҷоно, фикри шахсӣ мая кадом блогери хича дастои намедона, кадоми музика на самом деле чӣ видеое мекунен плат мекунен, я нархи муайян, нархи хуб, нархи соз, што бинем хали шағоло пага дар ҳақтон гап ёфта натона. Ман сурати иам намемонам, да ном шада зиято намегирам. ай сабабе ки ман намехоҳам ира рекламаи бепул кунам. И мара рекламаи бепул кард ба гуфти худаш. овруи мо буд ва мемона ва ҳастай. овруи мо ай рӯи хали шағоло намереза. барои чӣ ки и асос надора. И мега ки нархи ша 50,000 гуфтае. ман нархи видеома метавонам 100,000 бугум, метавонам 70,000 бугум, метавонам чӯба ту агар мардак бошӣ матрас ҳамаи записот ҳастае. чӣ хеле ки ту шағол запис мекунӣ ку ҳамаи записот ҳастае. то што ту мегардӣ мегӯӣ ки тобака навхудо наузубилло мегӯӣ ҳама гапа ман мегӯм, ҳама кора ман мекунам. охи эй бародар, ту чӯба ай рӯи Аллоҳ кор намекунӣ вақте ки ту валлоҳ биллоҳ толлоҳ гуфтӣ ки соати 5 видео мебурая, набиромад соати 5 видео пагаш биромад. уже худованд тура хор мекунад ба хотире ки ту соати валлоҳ биллоҳ толлоҳ гуфтӣ соати 5 бегада мебурая, набиромад. дар канали но бадбахти дигарит бировардӣ, но ҳароми ту беэмон ту якум видеои мара бировардӣ. ту аёдат набирор ки ту иншааллоҳ рӯзиш мебияд ки ту худат мебинӣ ки ту хато кардӣ. дар ҳақиқат ту ждат кун, дар ҳақиқат ки номардӣ тамо чӣ хел рӯ мезанем. ту барои масҷид рафту мегӣ изо накаши баъди масҷида сиёнка кардан омаданат занг задӣ гуфтӣ ки 10,000 парто ишам даказат мекунам. ту бадбахта ӯ 10,000 ки ту ҳозир ай шағолита ай изо кашиданта биромадӣ гуфтӣ ку, биромадӣ гуфтӣ ки мада бобоҷон 10,000 рӯӣ кард. ӯ 10,000 барои билетат фақат рӯӣ кард. Эй бадбахт, эй беэмон, хитонат шумо миллион нагирен. ман миллион нестам. ман бандаи худоям ки дар ҳаққи тоҷик месӯзам, тоҷика дӯст медорам. дар ҳақиқат хизмати тоҷик да маям. нестай нами мабори ба дили гурда нестай оли ягон тоҷике ки биромада публична видео куна калазар чаму дигар миллат чаму пули тоҷика гиратия. мара ки дастгирӣ накарден, ҳамин шуробода ай ҳамат хоҳиш мекунам дастгирӣ кунен. ман да ягон блогер должен нестам ки ачот учотиям. ман должен фақат дар анам подписчикои муҳтараме ки мара ҳурмат кардан, мада подписатсия кардан 2 сол 3 сол зиёд мешава мара нигоҳ мекунед. 200,000 одам да ман долженам анамо одамо кадомед ки мепурсе ман ачот учот метиҳам ки ман 1 рубл-ша намехӯрам ин пул. И пул ягон ҷо намешава. то раиси маҳаллара мо гап задагем дар ҳақиқат и вунуждатсияи об доранд ин мардам. ман ин видеора доказательстваш карди шумо просто тамошо кунед мебурорам. то што ин мега ки ба ё ҳоли муҳтоҷ ба об ҳастанд нестанд, шумо мара внимательно гӯш кунед. вай мардак муҳтоҷ ба об наин буд, мегуфт ки ман фалончаи фалонча аз фалон қишлоқ фалон деҳа. шағолора бовар накунед. ин видеое ки беасоса бе ягон мебуд мақсад ман 50,000 он каса мегирифтам корша буд намекардам, ё ки мебуд дар ҳақиқат пуле ки ман гирифтам хӯрдам а ягон ҷо. и дигар видеоя ав то што на ӯ я лаққаи дигар ранги худаш видео кардагия я аскарбит карданӣ нестам. ҳам бародара узбек бародар боша, ҳам бародара ман эҳтиромона хеле хоҳиш мекунам ки дар фреб инаи бадбахтҳо дода нашав. бародар вақти шуда омадӣ парокам кардӣ сари авқот даштем 40,000 оли дар иҷа гап бировардӣ ки 40,000 мара дод ихе чизе буд набуд ахи паддагаворо буд. ту худат пула гирифта натонистӣ, айдумаш зади и қадар давидӣ натонистӣ. мо рафтем пули тура гирифтем. ту ин рӯз омада мора бо видео мекунӣ дар ин шағоло изо накашидӣ. мо пули тура гирифта додагем. айдуми ту чандин рӯзо шаво давидем рафтем таги доми байда хов кардем даже ждат кардем. ту худат шоҳиди зиндаи. ту
тизонакаш диози хисти видео кардин майлаш ма розием кадоме чӣ видео мекунен розием не ки бедарер видео накунен мардак шавен дар зиндагӣ хуб буд ганда буд ма дастатична хизмат кардам ма ягон ҳаромхӯрӣ накардам ма чӣ дагаворе кардагиам холисалиллоҳ 40-60 мо даговор кардагим 50-50 30-70 чӣ даговоре кардагим ай рӯи даговоро ма сума гирифтагим беиҷозати даговоро ма сум гирифтагӣ нестам баъд чӣ гуфтанем ай ҳама эълони дига эълоне ки мо авиакассаҳои кардем авиакассаи мо 500 рубл зиёд намемонем дар болои билет например 14 000 боша мо 14 500 мефурӯшем 15 000 боша 15 500 мефурӯшем 500 сум мо зиёд намемонем дар болои билет и бадбахто дар болои билет камиш да 3-4 000 мемонанд ё нахостанд ки авиакассаи мо предвигатсия шава ё ба ҳамин хотир моро памех биромаданд ки биё беасос ҳам боша андея видео кунем мардуми мо зудбовар мекунанд ба ҳамин хотир ё моро против мо санг задан лекин рӯзе мешава ки чоҳкан зери чоҳа дар чоҳ ҳамиё меғалтанд баъд хитон тамошо мекунем ба ҳамин хотир ман ёра намехоҳам реклама кунам намехоҳам номи ин бадбахтора бигирам хитон медоне одамое ки маро медонанд то ҳозир рамада боваришон ҳаст ва мемонад ман бисмиллоҳи раҳмони раҳим ягон тоҷик не толка тоҷик ягон миллат ҳаром нахӯрдам ва намехӯрам то 2018 ман чӣ кори чӣ хатогие кардагиам шояд оли ягон шағолаш бурояд ки яна хали кардаги ано ман бо мегӯм ки манам нарбачаям дар вақти ҷоҳилиё буд дар вақти мақсад нофаҳмоиё буд ҳаром ай ҳалол фарқ намекардем анам ҳолатҳода мумкин чӣ коро накардагем лекин ҳоли ман рӯзеш меша боя видеои дига мекунам ки ман кадом рӯз ҳалол ай ҳаром фаҳмидим чи ай баъди ҳамон ман намекунам ман фақат хос аз бароси аллоҳ кор мекунам ман дар видеоҳом гуфтаи будам ки видеои ман платни ай мара занг задак бародар ай хиди анапа хе хоҳиш кард ки хе биё ака хе биё ман питер даём гуфт ман дар анапа будам вай дар питер буд дар куҷо буд ман гуфтам ака расходи ман 50 000 мешавад ҳамида ки шумо ҳаромхӯрӣ бидонен майлс бигзор ҳамин ҳаромхӯрӣ боша агар ки шумо ҳамира ҳаромхӯрӣ донен ин ҳаромхӯрӣ нест бачаҳояча мара хушрӯ бифаҳмед ҳар рӯз шумо документи мардума мекунанд ҳаромхӯрӣ як кас видео карда намебурорад як кас гап намезанад барои чӣ ё сиёнка намекунанд документ мекунанд мошенникӣ мекунанд одамо ё намекунанд сиёнка барои чӣ ки популярни намешаванд ай ё мехоҳанд ай рӯи мо популярни шаванд тамоми чишона реклама кардан ба ҳамин боҳонаи мо шуда лекин кадом бадбахте ки видеои мара мебурорад аввалаш худованда ҷавобша мегирад боварӣ комил дорам ба боварӣ комил ман қасд намегирам ман қасдгир бача нестам ман иншааллоҳ хос аз бароси аллоҳ наказатшон мекунам ба доказаташ ба факташ ба далелаш ё тошто бе ягон асос ҳозир ман метавонам бигӯм ҷорҷ бурҷ аҳмад $100,000 мошенникӣ карда гирифтагия значит шумо ҳамат бовар мекунед ҳамин гапа ин ҳам ҳамин кор шудагия ки ман ягон каса фареб кардагӣ нестам ин бадбахт чун хали видео карда бо я хелет бовар кардем валлоҳи биллоҳи толлоҳи ана аис пас ман шуморо мегӯм ки секрети ҳамин видеои ҳамин бадбахт чӣ буд секретиш барои авиакассаи мо яъне авиакассаи ҳоҷи комрон ҳуй кардагем ман бо мегӯм бачаҳояча ай 500 сум зиёд дар болои билет намемонем барои оформид кардани билет 500 сум шогирд мондагим ҳам ойликша мегирад ҳам зато кидат нестай фреб нестай баъд чӣ гуфтанем барои мардуме ки билет мехарен хоҳишмандам ай ҳама рӯзи рафтантона яъне кадом рӯзда шумо дар билет дар кора рӯзи рафтантон ай куҷо ба куҷо дар кора ҳатман бигӯен як хелет мегӯен ака панҷумда билета бин панҷумда шогирд мебина билета мақсад 17,000 ёки 16,000 ёки 14,000 шумо меге ки ай ҳама арзон шавем бо мебина ҳаштумда ай ҳама арзонаш 13,000 мумкин мегира оформид ки мега оформид мекуна ба мега панҷумда мода дар кора бародарҷоно фақат ватсапда голос партоен ай кадом число ба кадом число дар кораетона
ва ай куҷо ба куҷо дар кора як хеле меге ки мода ака вай дар кора билет дар кора душанбе охир ай куҷо дар кора мумкин та ай Свердловск пари мумкин та ай Питер пари мумкин та ай Москва пари ҳамира хушрӯ аҳамият битен мақсади моро бадном кардан фаҳмиден амад мақсадшон авиакасаи хичона реклама кардан тамом дига ягон чи нест авиакасаи ваё сравнит кине хитон просто зан кадоме ки билет харен ами я секрети дигара ма гап мезанам кадомет ки мехоҳен билет харен биревен ба хонаотон ба пеши зану фарзандатон 3-4 каса пурсен кадомиш ки арзон мегира ҳам бигирин тамом месте хали хитона ғам дода 3-4 ҷо зан зане ҳозир любой ҷо ҷои чиза ҷои билет фурӯшоя 3-4 ҷош да зан зане кадомиш ки арзон мега сразу амуш оформит кини бигири шояд аймо қимат мега шояд ай ваё арзон мега ай ҳами каси арзона ай ҳаму бигири просто бадбахтора бовар накине ваё специально хали карда авиакасаи хичона реклама кардесиян авиакасаи мора намехоҳанд ки мисол знаменит шава авиакаса барои чӣ намехоҳам барои чӣ ки билетшона 3000 мемонанд дар я билет то 4000 мемонанд яром хиро не ки мо хоса аз бароси аллоҳ 500 рубл мондагем дар болои ҳар я билет бо қисарбаланд хонаобод зинда ва саломат ӯ бадбахте ки баъди ҳоли видеои ӯро мебурояд якум ту бадбахт дар каналат бироварди видеои мара бе ягон асос ту ҷавобгӯӣ дар ин ҳами кор ту ҷавобгӯӣ ҳатман агар удалит намекунӣ ма тра ягон приказ наметимам указат намекунам просто иншааллоҳ видеое ки дар ҳақиқат ҳаромхорита мебурорем то что 10,000 барои мачита рафта сиёмка карданат факти дарериш кардӣ беэмон ту меги 10,000 барои билетам роӣ кард ту чӯба беэмон намеги ки 10,000 дига барои масҷид ма зора задам ки пулте гуфтӣ мирта ба амрӯза бо тира ирӯз ту падриш мондаги анаме қадар ҳардтон шумо машине ки якум дараҷаен ҳард ҳаромхире ки шумоен мара дар риятон банда наместом дар риятон фаҳмида шумо беэмону разиле ки бо шумоен шумо просто мехоҳен мардума фатво дозене оводине кадом бародаре ки мехоҳен хайр кунен валлоҳи биллоҳи толлоҳи мехоҳен ки ма отчёт учётиём подписчики ма бошӣ скрин мекунӣ ки подписатсия кардагӣ дар любой видеом отчёт учёт ма мегӯм агар подписчики ма бошӣ ама и шағолода ма чӣ отчёт учётиём ма барои шағол отчёт учёт наметем отчёт учёта дар подписчикам метем барои чӣ ки ма дар подписатсия кардаги мара ҳурмат мекунад далши мебинем хитон ки ягон рубл нито намерава оби шуробот ҳатман мешава шерои нари шуробот мара дастгирӣ кунен картара мемонем дар рӯи экран ҳатман ба амеди ин шағолу нашавен одамо ҳозир дар як рӯз 150-200 рубл да фақат сигарет кашидесиян дискотекаҳо рафтесиян чӣ коро накардесиян арӯсода мебарем пулои калон барои ов нахост хайр накунем як бародармон 30 рубл роӣ карда худованд хайр таида зиёд гардона не ки дар карташам роӣ кардаги 158,000 рубл дора ош шаваша гап да ӯ пулдорӣ вай намерава оши шава просто то издеваться кард то карташа скрин карда роӣ карда мега ки ака ма пул надоштам ҳами 30 рубл доштам ҳами 158,000 дар карташа тоба кардам майлеш мо ӯ дар кор надорем бачаҳои оча читон гуфтаниём хайри ҷория валлоҳ биллоҳ толлоҳ қасам мехӯрам як копекша то охирон копекша доказат мекунам ки ман намехӯрам ав пул ҳамаш дар мебинем видеоша мебуроя шланг мехарем шлангша мебинем чанд сумда ай куҷо ҳамаша ба факти доказат исташ мекунам ай кори хайр даст нагардонем ба ҳамеди ҳар хел шағол шуда ҳар хел шағолам бовар накунем ӯ агар асос медошт ӯ агар дар ҳақиқат ягон чек медошт ки мо 50,000 да ягон каса фреб кардагем корша буд кардаги нестем ана ин ҳолат дига мешед а то што мо корша буд кардагем и фреб намешава а то што услугай мая ма бо мегӯм ки ма дар ҳар ҷоям шерои на як рӯз мешад дар Свердловск як рӯз мешад дар Новосибирск як рӯз дига мешад дар Дубай як ҷои дига дар мисол барои мара мехоҳем ки ман биём ҳамун корро буд кунам услуга платная бепул нест дар ягон ҷо аз бароси аллоҳ 3-4 сол кор кардем
бо чӣ хеле ки қайд кардам аз бароси Аллоҳ дар ҳаҷ як тасбеҳ наметавонам. бо мегӯм ки ман бесум намекунам ягон кора. кадоме ки маҷбурӣ нест охи накунен охи ина бо гуфтестам ки кадоме ки намехоҳем ки мо кунем ҳамун кора накунем тамом ягон ҷои маҷбуриш нест. 50,000 видеои ман ина кадомида ки маъқулай занг занен кадомида ки маъқул нест занг назанен ин маҷбурӣ нест. бо миллионтай дига блогера ҳар рӯз мерен ҳамун блогерро я хеле кункувакӣ мекунен ита видео мекунен пас мезанен музик шаве не як бор ман надидам ки як блогери тоҷика таъриф карда видеоша бурорем корои хубша ина бобоҷона ман таъриф мекунам Қуръон тақсим мекунам ман таърифш мекунам Қуръон тақсим кард дар роликш ба хотири Аллоҳ ман таърифш мекунам ки Қуръон тақсим кард. ина якумаш дига бо мегӯм ки ту шағол меги ки 5-6 видео дорум ман 1 миллиону чанд ҳазор пули одамоя гирифтам додам. музики дили гурда дорӣ хоҳӣ ки мардум тара дӯст бидора ранги ман хоҳӣ ки популярни шавӣ анав хали видеота бишо ку ин видеое ки фатапӯшита ку як бор пӯшиди ду бор пӯшиди бе видео мондасти просто мехоҳӣ хайп қапӣ ки ман бо тара реклама кунам ман тара реклама намекунам шарманда ту баъди бад мемонӣ ту ягон гар ба айноми Аллоҳ мегирӣ ку ту ягон гар ба мусулмонӣ наздик нестӣ ба худо ту да таво ман зазорои тура медонам да таво лекин ба хотири Аллоҳ ман мардбачаи ман намехоҳам тура реклама кунам. ман медонам ки ту ин кора барои чӣ кардӣ ту ин ҳаромхӯрӣ пасти расво ту ин ҳамин қадар риш монди ку ҳарда ту қатъи ин ҳамун бадбахти дигари ҳардатонам дурӯғ ҳамихали риш мондаге ба маслиҳат ки шуморо мардум бисёр бовар кунад бизам риш дора мардум шуморо бовар намекунад барои чӣ ки шумо ҳаромхӯри калон шумо барои хайп любой кор дар озин барои видео охи ту мегӯй қатъи ту гап задам гап задӣ ман ҳамаи гапои тура дорум охи ту чӣ хиёл кардӣ ки мо надорем гапои тура бухоҳӣ ҳамаша хеле айнол мебурорум хеле ту брида мемонӣ ку казёл охи тура да чӣ монанд кунам нестам хали ҷондоре ки тура ман монанд кунам ту да ягон чӣ нест ту хали тарозуи фаҳмидӣ чӣ хеле приказати кунан ҳамун хе кор мекунӣ ҳамун шаше ки дорӣ ку ҳамун номероти тура мега ки ту я шаши фачи шаши ту карочи барои ман ту эддибек мегӣ ку ту эддибек нести ту шаш ҳамун шашта номери шаш дорӣ аввай барои ту зебандаю арзанда эддибеки шаш зинда бошӣ. ман ягон гапи гандат намегӯм семиятам намерасам сарбаланд хонаобод зинда ва саломат кадоме ки барои худаш медона ман ҳалол мехӯрам ӯ худаш медона кадоме ки фикри бад дора боварам ки нитока мара кадомеро ки видео мекунанд ҳамин шағоло беасоса ӯро бовар накунен бачаҳояча вақте ки асосиш кати асосиш кати ман видео кардагим видеои мара тамошо кунен ёд бигирен асосиш кати дар ҳақиқат факт дарериш кати қарз дора натури қарздор буровардагем мошенника мошеникш буровардагем дар ҳақиқат фреб кардагем бо доказатиш кардагем ин шағол чӣ доказат кард доказати ҳамира мада биген я бадмаст занг задаиша анама қадарай калаш ку бадмасти бадбахте ӯра ман намехостам лишни гап занам ӯ мега ки коли мола буд кард тоба кадан бо заншам гап зада коли мола буд кард мега иқаша гирифт ҳамин чӣ договоре буд амура гирифтагем ана чил ма гирифтагем чил худаш 20 дигаша ташкил карда хӯрдагем ман ягон секрет надорам ман дар любой видеом гуфтагем ки ман пул мегирам ин шағол аки ёра дидагӣ набуда ҳамин қадар видеои мара тамошо накарда ин мина ҳамин видеоя шерои Аллоҳ кадомед ки барои мардуми широ буд хайри хутона дариқ надорем ва Аллоҳ сум ҷамъ нашуда рӯи ҳамин хели шағоло ки дурӯғ кардан ман бовар мекунем achod учод метем чиста барои подписчикам аз Сбербанк ҳама випискаҳоша мегирам до копейка ман шуморо нишон метем агар ки шумо мара бовар накунем хоҳиш мекунам хайри хутона сист намонен хайр кунем то ҳамун мардуми широбота соҳиби ов кунем мо шумо будем мардуми ортабуза ов додастем то ҳозира хайрияи ҳамаи мо шумо да даромадагии хайри ҷориявӣ шудагия иншаллоҳ бо мешава
учет бо мегӯм ки дар ҳар хел шағолни дастоиниёда нест. Фақат барои подписчикои муҳтарами хидмае ки ҳама шерои нара ба хотири наритон ба гапи мардум бовар накунен, дода нашавен, дастгирӣ кунен шери нар, ҳамат мебинен учоти анами ови шуробота. Боқи Сарбаланд Хонаобод зинда ва саломат тамошо кунен видеора. Ҳама ҷода падилица кунен то ба гӯши шағоло бираса ки хеле видео кардан дар кор нест. Кадомира ки видеои дурӯғ мекунан беасос, беягон чи ҳама одам хиди шағола ҳаёто наброрен. Кадом шағоле ки ҳам хали видео мекунад фалонча фреб кард аромхӯрӣ кард, фалонча ҳам хали кард аромхӯрӣ. Нав шумо ҳалола фаҳмиде паҳту. Ҳалола ман тира мегӯм ки вақте ки ҳам лал ба даст ояд, ҳам ёр наранҷад. Ту розӣ, ман розӣ, Аллоҳ розӣ. Кадоме кати мо розӣ шудагем, мо кор шабуд кардагем. Ман факт дарер ту бихоҳӣ ман мебиёрам ки чанд видео ман бепул кардагем. Чандин видео бепул кардагем. Агар ту дан хали видео дар кор боша. Лекин ту беақлӣ, ту як беақлӣ ки ту дан истои та гап зада. Зинда ва саломат. Эсак, ман қашам мегӯм ки ту ман аввалаш худованд дар мардуми тоҷик дастатишна хизмат кардам, миннат нашава. Дуюмаш дар имина бо ҳамин мардуми бохтар да бисёртар хизмати ман расидага. Оли ман боварӣ дорам ки ҳамин шерои нари бохтар, ҳамин мардуме ки ман хизмат кардагим, ҳамо дар рӯ туф накунанд, чизе меги бугӯ. Фаҳмидӣ? ҳамо тира дар рӯ туф мекунанд ки та ҳама акара пастаид кади, шағолита да ҳамин ака ҳам кади нисбати ҳамин ака. Ман инами гапим да ҷавоб мегӯм ки мардуми дастоини Қирғонтепа тира ба худо дар рӯ туф мекунанд. Ту саги, ту шағол мемонӣ. Ягон ту як фата як бор пушидӣ, арӯсита нишон додӣ, дим картад, уже тамом ту нодухтар шудӣ, дигар тура не интерес не. Ҳеч ка тамошо намекунад. Бира даф шо.